салом арз мекунем ба ҳамаи шумо ҳамватанони азиз. Чанд лаҳза пеш ё охири моҳи гузашта чемпионати ҷаҳон оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ баргузор гардид, ки мунтахаби Тоҷикистон дар маҷмӯъ 17 медал ба даст овард. ҳамзамон аз рӯи натиҷаи умумӣ низ мо зинаи аввалро миёни кишварҳои иштирокчӣ ишғол намудем, ки ин ҳам як дастоварди бисёр арзанда маҳсуб меёбад. мо доир ба ин мавзӯъ ба студия даъват намудем президенти Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон ва ҳамзамон ноиби аввали Федератсияи осиёии ин риштаи варзиш муҳтарам Даврон Ҷураевро. Хуш омадед. Салом алейкум. Ташаккури зиёд пеш аз ҳама барои даъват. Шуморо низ табрик мекунам ба ин ғолибияти бузург. Ман фикр мекунам ки имрӯз як барои санъати муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон як саҳифаи нав мебошад, зеро дастаи мунтахаби мо тавонист дар байни зиёда аз 40 давлати дунё ҷои аввалро гирад ва албатта ин бисёр як натиҷаи ба фикри ман хуб мебошад ва мушкил буд, зеро дастаи мо аксарият варзишгаромо ин мардҳо мебошанд ва байни давлатҳое ки шумораи варзишгарошон аз 50 ё 60 нафар зиёд буданд, мо тавонистем бо дастаи 21 нафар ҷои аввалро гирем. албатта ки барои расидан ба чунин дастоварди бисёрам арзанда пеш аз ҳама омодагии хубтар лозим буд ва тими шумо ё дастаи шумо наздики 2 ва бештар аз он ба машқҳои дастаҷамӣ фаро гирифта шуда буданд. Ҳамин марҳилаи омодагӣ ба чемпионати ҷаҳон бахусус миёни на ҳама федератсияҳо дида мешавад. Аммо шумо гуна як тимро омода кардед ва ҷалб кардед ҷавононеро, ки воқеан ҳам соҳиби истиқдоданд, завқ доранд ва акнун ин марҳилаи омодагӣ ба фикр мекунам яке аз марҳилаҳои калидӣ ба ҳисоб меравад. Ман фикр мекунам ки марҳилаҳои омодабинӣ ба чемпионати ҷаҳон барвақттар сар шудааст, зеро федератсияи мо федератсияи ҷавон мебошад ва мо солҳои 2021 ва 2022 таҷрибаи бузург гирифтем ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, аз ҷумла чемпионати Осиё, чемпионати Кушоди Аврупо, чемпионатҳои ҷаҳон ва ҳар мусобиқаи байналмилалӣ ин як таҷрибаи хуб буд барои бачаҳои мо. Ана бубинед ки бисёр бачаҳое ки натиҷа доданд, медал ба даст оварданд, онҳо аллакай бачаҳои таҷрибадор мебошанд, яъне якум ё дуюм маротиба дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок накарда истоданд. Ва ман фикр мекунам ки ин омодагӣ ба чемпионати гузашта дар Албания Тирана, омодагӣ ба ҳамин чемпионат дар соли 2021 ҳатто сар шуд ва он нафароне ки таҷрибаи кофӣ гирифтанд, омодагии кофӣ диданд, санҷишҳои духтурро гузаштанд ва ҷиҳати ҷисмонии худро дар беҳтарин самт қарор доданд, онҳо натиҷаи хубтар доданд. Ва ман фикр мекунам ки марҳилаҳои омодабинӣ ё омодагӣ ба чемпионатҳо, ба мусобиқаҳо аз чанд марҳила вобаста аст ва албатта ин як кори бузурги дастаҷамонаи федератсия аст ва алал хусус ин кори мураббиён ва духтурон ва нафароне ки масъуланд. албатта муҳорибаҳои омехта мақсад на танҳо дар Тоҷикистон, умуман дар ҷаҳон доман паҳн мекунад ва маъруфият пайдо мекунад ва дар Тоҷикистон ҳам ҳамин гуна аст. мебинем ки ҷавонону ҳатто наврасон ба ин риштаи варзиш бисёр ҳам майл пайдо мекунанд, ҳатто мебинед толорҳо зиёд кӯдакону наврасон машқ мекунанд. принсипҳои асосие ки аз миёни онҳо шумо мунтахабро ташкил мекунед аз чиҳо иборатанд? Масалан истеъдоди хуб дошта бошад ё одобу маърифату баъзе омилҳои дигарам дар ин ҷо нақш бозида метавонад? Пеш аз ҳама бояд қайд кард ки намуди варзиши санъати муҳорибаҳои омехта ин як баъд аз футбол намуди аз дигар намудҳои муҳорибавӣ бештар рушд ёфта истода ба ҳисоб меравад. Ин як далели умумӣ аст, ба ҳама маълум аст. Ба баъзи федератсияҳо ин далел ё факт писанд меояд, ба баъзеҳо нест, лекин читаро шумо мебинед дар тамоми рӯи ҷаҳон
яке аз намуди варзиши тез рушд ёфта истода ин намуди санъати моҳрибои омехта аст. ва мо албатта кӯшишу ҳаракат карда истодем ки дар фаъолияти худ пеш аз ҳама ба мақсадҳои асосии худамон расем. Ин пеш аз ҳама оммавигардонии варзиш аст ва ҷалби мардум, аҳолӣ, пеш аз ҳама ҷавонон ва наврасон ба варзиш, ба тарзи ҳаёти солим мебошад. ва ман фикр мекунам ки чӣ қадар шумораи аъзоёни ё иштирокчиёни мусобиқаҳои федератсия зиёд шавад, ҳамин қадар рақобат солим мешавад ва дар натиҷаи баргузории мусобиқаҳои дохилӣ мо метавонем ҷоизадорон ё ғолибони мусобиқаҳои дохилиро ба дастаи мунтахаб даъват кунем. пас онҳо пас аз гузаштани марҳилаҳои муайян ба омодабинии чемпионатҳои байналмилалӣ худро нишон медиҳанд ва пас мо дастаи мунтахабро маълум карда сафарбар мекунем. федератсияи шумо ё варзишгарои шумо ҳангоми иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ як каме ҳиссиёти миллиишон бештар вонамуд мешавад. бахусус ман надидам ки ягон нафари онҳо бе пироҳане ки онҷо парчами тоҷикистон бошад ё вақте ки ҷоиза мегиранд онҷо парчам ба гардан ё дар даст вориди ринг мешаванд. ҳамин ҳуввияти миллӣ ё ба варзиш ҷалб кардану ҳамзамон тавассути варзиш муаррифӣ кардани миллат дар арсаи байналмилалӣ фикр мекунам ки яке аз ҳадафҳои асосии федератсияи шумо ҳам маҳсуб мешавад. масалан дар вақти пеш аз рафтан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳамин гуна чорабинӣ ё паҳлӯи масъаларо таваҷҷӯҳ мекунед ё не? албатта бубинед, мо вақти баргузории чемпионатҳои ё мусобиқаҳои дохилӣ бисёр рақобатҳои сахтро мебинем байни намояндаҳои клубҳои дохилӣ ё минтақаҳо ё шаҳри Душанбе. лекин пас аз маълум кардани дастаи мунтахаб якум ҳадаф он аст ки мо ба варзишгарон, ба намояндаҳои дастаи мунтахаб қоидаҳои дохилии федератсияро мефаҳмонем. ин пеш аз ҳама муттаҳид будан берун аз кишвар. имрӯз мисол варзишгарон метавонанд дар як категория рақиб бошанд, бисёр сахт муҳориба баранд байни худ, вале вақте ки онҳо ба дастаи мунтахаб даъват шуданд ва аллакай ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд дар арсаи байналмилалӣ, албатта мо ҷиҳати ин масъала сахт кор мекунем. албатта корҳои фаҳмондадиҳӣ дорем. шахсони масъул аст дар федератсия ки бо бачаҳо кор мекунанд. капитани дастаи мунтахаб аст ки бо бачаҳо ҳамзамон ҳама вақт пайваст аст ва яке аз функсияҳош ин муаррифии дурусти ҳам дастаи мунтахаб ҳам ҳар як варзишгар дар чемпионатҳои хориҷ мебошад. яке аз бартариҳои дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар муттаҳидӣ мебошад. дар ҳолати ғолиб омадани варзишгари тоҷик ё тоҷикистонӣ ва садо додани суруди миллӣ, дастаи мунтахаб якдилона суруди миллиро садо медиҳанд ва ин эҳсосотро албатта варзишгар медонад ва нафароне ки ҳамонҷо иштирок мекунанд як лаҳзае ҳаст ки барои ҳамин лаҳза мумкин ҳамаи меҳнатҳои мо мекунем кам бошад. бале ва инҷо федератсияи байналмилалии моҳрибои омехта дар саҳифаи расмии худ хабар кардааст ки гӯё дар ҳамин чемпионате ки дар Албания баргузор шуд аз лиҳози ҷалби мунтахабҳо аз қораи Осиё рекорди нав гузошт. яъне то ин замон ин қадар шумораи зиёди кишварҳо аз минтақаи Осиё иштирок накарда буданд. ва шумо ҳамчун як намоянда на танҳо федератсия дар худи Тоҷикистон, балки дар Осиё, ин омилро дар чӣ мебинед? албатта ман ҳамчун муовини аввали президенти федератсияи Осиё оид ба санъати моҳрибои омехта як
чанд сафар доштам давоми соли 2023 ва албатта кори мо аз даъвати вазоратҳои варзиш ё кумитаҳои варзише ки дар давлатҳое ки ҳоло аъзои федератсияи байналмилалӣ ё осиё нестанд иборат мебошад. Корҳои фаҳмондадиҳӣ, корҳои даъватӣ ва албатта кор бо федератсияҳое ки аллакай фаъолият карда истоданд, ҷиҳати бештар омода диданашон, ҷиҳати хубтар иштирок намуданашон ва ҷиҳати сафарбар намудани бозам бисёртар варзишгар ва чӣ хеле шумо дуруст қайд кардед, осиё, континенти осиё континенти фаъолтарин мебошад. Ман фикр мекунам ки ҷиҳати омодагӣ ба масъалаҳои ташкилӣ, ҳуҷҷатгузорӣ, ба қайдгирӣ ва дигар масъалаҳо ин ҳам як самти бисёр мушкил мебошад, зеро дар давлатҳои хориҷ ҳатман ту бояд забондон бошӣ, ҳатман ту бояд қонундон бошӣ, қоидадон бошӣ, ҳатман ту бояд муомилаи муошираи дуруст карда тавонӣ ва сари вақт ва босифат маълумотҳои лозимаро ба одамои масъул расонида тонӣ. оё воқеан ҳам мунтахаби тоҷикистон ё федератсияи тавре ки мегӯянд таҷмафи тоҷикистон чӣ қадар мавқеъ пайдо кардааст дар миёни дигар кишварҳо? Медонед, мо солҳои пеш вақте дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекардем, албатта барои мо варзишгарони бақувват, варзишгарони зур, чемпионҳои ҷаҳон, дорандаҳои ҷоизаҳои ҷаҳон барои мо як мақсад буд ки мо онҳоро гузашта тонем ва ҳатман дар рафти омодагӣ ба мусобиқаҳои байналмилалӣ мо ин варзишгаронро меомӯхтем. Мо бисёр як таҷрибаи хуб гирифтем ҳангоми иштирок дар буд ё рақобатҳо бо дастаи Россия, бо дастаи Баҳрейн, ки аксарият варзишгарои дастаи Баҳрейн ин россияно мебошанд. Дастаи Амрико, Ирландия бисёр дастаи пурқувват ҳастанд ва чӣ хеле шумо қайд кардед, Қазоқистон ҳар мусобиқа каме аз мо беҳтар буд. Чемпионати ҷаҳони соли 2022 қазоқҳо каме ҳам бошад як зина аз мо баланд буданд. Имсол бошад мо тавонистем, ман хато накунам, бо ҳисоби 14-2 дастаи мунтахаби Қазоқистонро ғолиб биёем. Як омор аст ва албатта дар чемпионати ҷаҳон беҳтаринҳои тамоми намояндаҳо, тамоми мамлакатҳои ҷаҳон ки дар оҷа ҷамъ меоянд иштирок мекунанд ва бубинед ки мо як дар муҳлати кӯтоҳ тавонистем чемпионҳои ҷумҳурии Қазоқистонро қариб ки ҳамашро гузашта тонем. Нақшаи дуруст аст, стратегия дуруст аст. Чӣ хеле ман пештар қайд кардам, кори пеш аз ҳама меҳнати варзишгаро ва кори дастаи ҷамъонаи федератсия аст. инҷо ду финали тоҷикӣ шуд. таваҷҷӯҳи бештари намояндагони васоити ахбориёма ва иштирокчиёни мусобиқа ба он равона шуд. Метавонист бозам бештарам бошад, вале фикр мекунам ки шумо дар бораи ҳамин ду финал, вақте ки ду бача аз Тоҷикистон дастпарварони худи шумо паҳлӯи ҳамдигар қарор мегиранд, ин барои шумо мушкил аст ки кадоме аз онҳоро мухлисӣ мекунед ва дастгирӣ мекунед. Аммо дар бораи ҳамин финалҳо чӣ хабарҳо буд, чӣ таваҷҷӯҳ карданд ҷомеаи ҷаҳонӣ? Пеш аз ҳама қайд кардан ба маврид аст ки барои чӣ бачаҳои тоҷик ду нафар байни ҳамдигар дар финал рақобат карданд. Системаи чемпионатҳои ҷаҳонии федератсияи IMF ҳамин тавр сохта шудааст ки вақте ки дар категорияи муайян кушода мешавад ва эълон даъват ба споридани ҳуҷҷатҳо ва номзадҳо сар мешавад, ҳар давлати ки хоҳиши иштирок дорад метавонад як намояндаи худро пешниҳод кунад ва иштироки намояндаро пардохт кунад. Ин ҳам як шарт аст ва баъзе давлатҳо
метавонанд иштирокчии худро пешниҳод кунанд ва пас аз пардохт накардан метавонанд хориҷ шаванд. пас аз пур шудани ҳамун категорияи вазни муайян ё пур нашуданаш, баъд аз як марҳилаи муайян Федератсияи ҷаҳонӣ дар ҳолати 32 нафар ҷамъ нашудан дар як категорияи вазн боз даъвати иловагӣ имконият медиҳанд, ки аввал дар асоси радабандии умумӣ дастаҳои мунтахаби рақамҳои 1 аз 1 то 8 метавонанд дуюм номзади худашонро пешниҳод кунанд. Дастаи ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз дастаҳои беҳтарин ба ҳисоб меравем. Мо низ имконияте доштем, ки дуюм варзишгарро пешниҳод кунем ва ҳамин тавр дар як чанд категорияи вазнҳои 61, 70, 77 мо 52 мо ду варзишгар сафарбар кардем ва хушбахтона ин варзишгарро кадоми 4 муҳориба, кадоми 3 муҳориба гузаронда то финала омаданд. Хеле ҳамаи мо дидем, ки дар категория 52 килограмм Бежан ва Мудассир, дар категория 61 килограмм Отабек ва Акрам байни худ муҳориба бурда беҳтарин муайян шуд. Вале қайд кардан ба маврид аст, ки чӣ хеле ман гуфтам, муттаҳидии дастаи мунтахаби Тоҷикистон зери шубҳа нест ба фикри ман ва ҳангоми баромади бачаҳо дар финал мураббиён ва намояндаҳои федератсия иштирок накарданд ва ягон мавқеъ ҳатто надоштанд. Бачаҳои варзишгарон баромада дар кунҷ ёрдам карданд ва беҳтарин муайян шуд. ҳамун финали 61 килограмм гуфтед, Акрам ва Отабек онҳо финалисти чемпионати кишвармон буданд ва ин ҷо як бархурд байни онҳо буд ва акнун бо бархурди дуюм дар финали чемпионати ҷаҳон. Ду маротиба вохӯрдан байни худ варзишгарон, чи дар финали чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон, чи дар финали чемпионати ҷаҳон. Ду маротиба Отабек Раҷабов ғолиб омад. Ӯ чемпиони се каратаи ҷаҳон шуд. Ду маротиба байни ҷавонон ва як маротиба байни калонсолон. Ва ӯ аллакай ба сӯи муҳорибаҳои касбӣ баромад дар лигаҳои муҳорибаҳои касбӣ қадам зада истодааст. рӯзҳои наздик шояд хабарҳои хушхабар шавад, ки дар кадом лига ва кай муҳориба мекунад. Акрам бошад. Акрам бисёр бачаи ба таҷриба аст. Яке аз нафароне аст, ки дар марҳилаи омодагӣ ба чемпионатҳои байналмилалӣ дар дохили толорҳои варзишӣ худро аз беҳтарин ҷиҳат нишон медиҳад ва барои бачаҳои ҷавонон ва наврасон бисёр ибрати хуб аст. Ман фикр мекунам, ки солҳои наздик аз Акрам умед дорем, ки чемпиони ҷаҳон шавад. ҳозир шумо дар бораи он гуфтед, ки хабарҳои хуш мешнавед, яъне ба акнун ин ҷои гурез нест, шумо тарбия мекунед, ҷалб мекунед, мақсад дар роҳи рост ҳидоят мекунед ва оно, ки натиҷаи дилхоҳ дар чемпионати ҷаҳон, чемпионати Осиё ва дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ нишон медиҳанд, хоҳем нахоҳем ҳамун ташкилотҳои ба таври профессионалӣ ба ин намуди варзиш мароғ зоҳир мекунанд ва варзишгарои шумо таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд ва онҳоро зери чашм мекунанд, чӣ тавре ки дар академияҳои футбол асту дар дигар ҷо. Як каме одам нороҳат намешавад вақте ки ин қадар тарбия мекунӣ, ин қадар ба воя мерасонӣ, ин қадар заҳмат мекашӣ, ҳатто маблағҳоям зиёдам сарф мекунад ва меравад ба профессионалӣ. Ҳама чиз аз нияту ҳадаф аст. Яке аз ҳадафҳои федератсия ин мебошад, ки варзишгарони ғайри касбиро ки омода месозем ба лигаҳои касбӣ, онҳо тавонанд дар рақобати солим саломатии худро боинад диҳанд. Аз фурсат истифода бурда баъзе чизҳоро қайд карданиам, ки дар телевизион пахш мешавад ва мардум мебинад. Солҳои пеш баъзе нофаҳмоиҳо буд ва шояд ҷой дошта бошад, ки ҳамин нофаҳмоиҳо ҷой дошта бошад, ки мардум баъзе чизҳоро фарқ намекунад. Лигаҳои касбӣ ин лигаҳое мебошад, ки онҳо ширкатҳои тиҷоратӣ мебошанд. Ба варзиш кам алоқамандӣ доранд. Яъне ин лигаҳо дар Тоҷикистон ин хел лига вуҷуд надорад, вале дар Ӯзбекистон, Қазоқистон, Россия ва дигар давлатҳо
шумораи зиёди ин лигаҳо вуҷуд доранд ва мақсади асосии онҳо ба даст овардани фоида аст. Пас варзишгаре ки фаъолияти касбиашро сар мекунад, ӯ метавонад даъват шавад ба лигаҳои касбӣ ва рақибони онҳо албатта рақибони пуртаҷрибаи бақоат ҳастанд. Ва як таҷрибаи ҷой дошт дар Тоҷикистон ки бачаҳое ки омода нестанд, бачаҳое ки ба қавми чемпионҳои зал ба воситаи баъзе нафароне ки масъул буданд ё воситаи нафароне ки ин бачаҳоро варзишгароро сафарбар мекарданд, ман бисёр ҳолатҳое дидам ки варзишгарои ҷавон ба саломатишон як зарари калон мерасонданд. метавонем бигӯем ки хатти фаъолияти варзишишон мешавад. баъзеҳошон зуд мехоҳанд ки ситора бошанд дар байни моҳорибачиҳо, зуд мехоҳанд ки маблағ ба даст биёранд. вақте шардумаҳои ҳангуф пешниҳод мешавад, онҳо медонанд ки омода нестанд, мураббиёи хуб надоранд, аммо ба хотири он ки як бор баромад кунанд ё ки ду бор баромад кунанд, мераванд ба ҳамин гуна ширкатҳое ки шумо ном бурдед. албатта федератсияи шумо як паҳлӯи хубиш дар он аст ки вақте ки марҳила ба марҳила омода мешаванд, агар раванд, фикр мекунам ки он гунае ки шумо ҳозир гуфтед, ин гуна намешавад. Не бубинед ки ҳамин варзишгаре ки ба варзишгари чемпиони зал чихеле мо гуфтем, ӯ ба лигаҳои касбӣ даъват мешавад. ӯ варзишгар шояд хориҷи кишвар ягон маротиба нарафта бошад. ӯ тасаввуроти аниқ ё дақиқ оид ба иштирок дар лигаҳои профессионалӣ надорад. ӯ шояд фақат интернет тамошо кардааст ё мисол ду ҳарифе ки дар зал дорад, дар толори варзишӣ дорад, ғолиб омадааст. Тамом. эҳтимолияти зиёд аст ки ӯ ғолиб омада наметавонад ва эҳтимолияти зиёд аст ки ӯ метавонад травма гирад ки оянда на фақат дар мусобиқаҳо иштирок карда натавонад, балки мумкин ба саломатиш ягон зарари бад расад ва зиндагиаш мумкин ки иваз шавад. мо мехоҳем ки варзишгароне ки хоҳиши ё мақсади иштирок дар лигаҳои касбӣ доранд, албатта марҳилаи баромад ва иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ инчунин федератсияи ғайрикасбиро гузаранд. бисёри варзишгароне ки федератсияро муаррифӣ мекунанд, яъне варзишгарони ғайрикасбӣ, дар бисёр паҳлӯ аз варзишгароне ки касбие ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагию фаъолият мекунанд, мумкин аз бисёраш ягон камӣ надоранд. ҳатто мо баъзе варзишгарони касбиро даъват мекунем барои машқҳои дастаҷамона, бисёриҳошон намеоянд. ман фикр мекунам ки инҷо ҳам мо ҳоли кори зиёд дорем оид ба тайёр намудани варзишгарои касбӣ. бояд қайд намуд ки мо соли 2023 чемпиони ҷаҳон Муҳаммад Салоҳиддинов, як варзишгари федератсияи мо, фаъолияти касбиашро сар кард ва дар ҷумҳурии Япония дар якум муҳорибаш ғолиб омад. ин шаҳодати ӯро медиҳад ки варзишгарони федератсияи санъати муҳорибаҳои ғайрикасбӣ пас аз гузаштани марҳилаи муайян ва иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аллакай омода аст ки дар лигаҳои касбӣ фаъолияти худро сар кунад ва эҳтимолияти ғолиб омадан ё як карьераи хуб кардан хела ва хела зиёд аст. шумо дар вақте ки дар Албания будед, унҷо бо федератсияи санъати муҳорибаҳои ин кишвар ҳам як қарордоди ҳамкорӣ ба имзо расондем. ҳадафи ҳамин қарордод чӣ буд? ҷиҳати рушди фаъолияти байналмилалӣ ва ҳамкорӣ ба федератсияҳои байналмилалии IMF ҳамеша ҳаракат мекунем ки бо федератсияҳои миллӣ як асос дошта бошем, як қарордор дошта бошем ки дар асоси он мо ҳамкориро ба роҳ монда тонем. мисол соли гузашта мо бо ҷумҳурии Индия як қарордод ба имзо расондем ва дар асоси ин ҳоло
як варзишгар аз дастаи мунтахаби Индия дар Тоҷикистон машқ фаъолият карда истодааст ва мо умед дорем ки ба дигар дастҳо хоҳиш низ доранд ки омада машқҳои дастаҷамонаро якҷо гузаронем ва ҳафтаи гузашта як дастаи мунтахаби аврупоӣ моро даъват кард барои машқҳои дастаҷамона. Ҳама ин барои баргузории ҳама ин чорабиниҳо алалхусус барои федератсияҳое ки зери вазорати варзиш қарор доранд, бюджет мегиранд ва фаъолият мекунанд, ин қарордодҳо асос мебошанд ва ман боварӣ дорам ки бо Аморати Муттаҳидаи Араб, бо шоигарии Баҳрейн, бо давлатҳои Аврупо ё Осиё мо метавонем солҳои наздик бисёр ҳамкорӣ кунем. Даврон Ҷуроев, шумо қаблан хизматчии давлатӣ будед, баъдан лоиҳаҳо проектҳои зиёдеро амалӣ кардед дар Тоҷикистон, ҳатто муассисаи таълимӣ бунёд кардед. Барои ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон дар бораи омӯзиши ҳаёти шумо бисёрам ҷолиб аст, бахусус барои бисёриҳо. Чӣ омил буд ки якбора қадар фидоии варзиш шудед ва рӯ овардед ва фаъолияти худро қариб ки 50%-ашро ба варзиш бахшиде ва имрӯз мебинем ки дар канори ҳама варзишгаро ҳастед, дар мусобиқаҳо паҳлӯи онҳоед. Ин барои шумо чӣ медиҳад? Раҳмат барои савол. Соли 1993 намудҳои варзише ки фаъол буданд бисёр кам буд ва падари ман мара ва додари мана он вақт ҳамсоямо низ ба як мактаби варзишии тейквондо мерафтанд. Мо шурӯъ кардем ба варзиш. Имконият барои иштирок кардан дар ягон мусобиқаҳо бисёр маҳдуд буд. Гап дар сари агар гӯем хориҷа рафтан тамоман ин як имконнопазир буд. Ва соли 98 буд, 99 як мусобиқа баргузор шуд. Унҷо мо ғолиб омадем. Як маротиба манам низ ғолиб омадам дар чемпионати республика ва мо бояд ба Ҷумҳурии Корея сафарбар мешудем. Пас баъд аз чанд рӯзи гуфтугӯву илтимос кофтани маблағ барои сафарбар кардан на падару модарон, волидайн, на федератсия маблағ дарёфт накард ва ҳамин чиз дар дили мо монд. ҳамчун варзишгаро ҳама орзуи амал нашуда. Бале, ва ин як омил аст. Дуюмаш ин аст ки албатта ҳисси ватандӯстӣ, албатта дар оилаи мо ин як ҳадафи асосӣ аст ки имрӯз дорои як зара имконият бошем, тавонем барои ватану миллати худ хизмат кунем ки пагоҳ як насли наврас аз мо тавонад ибрат гирад ва ҳамин кори моро давом диҳад. Ман ҳатто дар федератсия барои ба ҳамкорои худ такрор ба такрор мегӯям ки ин федератсия ё роҳбарӣ дар федератсия чизи меросӣ нест, вазифаи меросӣ нест ва яке аз мақсадҳои ва ҳадафҳои асосии ман ҳамчун роҳбари федератсия имрӯз мебошад ки федератсияро дар як сатҳи хуб ба як сатҳи хуб баровардан аз ҷиҳати молиявӣ ва як сатҳ расондан ки пага як нафари дигар, нафаре ки мисол ба варзиш дилбастагӣ аст, нафаре ки мисол мехоҳад ҳамин федератсияро фаъолияташро рушд диҳад, омада ҳамин корро давом диҳад. Хуб, агар мо ба як чиз ба ягон нафар дил набандем, ҳамчун шумо ҳозир оид ба варзишгароне ки аллакай омода ҳастанд ба лигаҳои касбӣ хоҳиш доранд баромад кунанд, мо онҳоро бояд дар назди худ нигоҳ надорем, дил набандем. имконият бидем. Вақте ки мо дил набастем, он вақт мо озод фикр карда метавонем ки якум дараҷа бояд мо манфиати рушди варзиш, манфиати федератсия, манфиати ҷамъиятро фикр кунем. Пас манфиати худ. Манфиати агар ҷамъият аз манфиати шахсӣ баландтар бошад, он вақт мешавад як пешравӣ, як прогресс. Дар пеш боз чемпионати Осиё аст.
аммо ман фикр мекунам ки баъд аз чемпионати ҷаҳон бахусус дар намудҳои муҳорибавӣ каме муҳлат лозим аст барои барқароршавӣ. ин қадар масофа бисёрам наздик аст. аллакай шумо аз чемпионати ҷаҳон омадед ва бояд бо чемпионати осиё биравед. ин фосилае ки байни ин ду чемпионат ҳаст хеле наздик нест ба наздикии шумо? савол бисёр ба маврид аст ва бояд қайд кард ки чемпионати осиё 2.5 моҳ пеш эълон гардида буд, вале барои омодагии варзишгарон 2 ҳафта, пас чӣ хеле шумо қайд кардед баъд аз чемпионати ҷаҳон кофӣ нест. бояд қайд кард ки дигар ҳамаи қариб дастаҳо дар дастаи мунтахаб рақамҳои 2, 3 ва 4 доранд. ва дар ҳолати мисол осеб дидани ягон варзишгар номери 2, номери 1ро иваз мекунад, 3-2 ва 4-0. мутаассифона мо дар ҷалби рақамҳои 2, 3, 4 кор карда истодем, зеро шумораи варзишгарон ки ба дастаи мунтахаб даъват мешаванд кофӣ нест. барои ҳамин мо албатта дар чемпионати осиё нияти иштирок карданро дорем, вале шояд аз 5 то 6 нафар иштирок кунанд ва чемпионати осиё байни ҳам наврасон, ҳам ҷавонон, ҳам калонсолон баргузор мегардад. ва чӣ тавре шумо медонед, наврасон аз 12 то 17 сола, ҷавонон 18-20 ва бист зиёд ин калонсолон ҳастанд. аксарияти варзишгарони мо наврас мебошад ва ман фикр мекунам ки умед дорем ки натиҷа нишон медиҳанд, лекин аз дигар тараф дастҳое ки 30-40 нафар дастаи пурра мебаранд, ҳатман онҳо шояд ғолиб шаванд дар ин мусобиқа. охирон савол, ин қадар мавқеияти хуб дар миёни дигар кишварҳо, ҳатто дар федератсияи байналмилалӣ пайдо кардани федератсияи муҳорибаҳои омехтаи тоҷикистон имконият намедиҳад ки ҳадди ақал мо низ ба мисли Албания ё ки дигар кишварҳо мизбони чемпионати ҷаҳон бошем, ё ин ташаббус хеле мушкил аст барои гузарондани чунин як мусобиқа дар Тоҷикистон? ман фикр мекунам ки дар ояндаи наздик мо ҳаракат мекунем мизбони чемпионати ҷаҳон ё осиё шавем, зеро сатҳи тайёригарии бачаҳои мо бад нест. мо аллакай нишон додем ки мо дар ҷаҳон бо дастаҳои беҳтарин рақобат карда метавонем. аз дигар тараф ин як маҳсулияти бузург аст ки мизбон будан ва иштирок кардан дар хонаи худ дар чемпионати ҷаҳон барои федератсия як масъулияти бениҳоят ба фикрам бузург аст, зеро ҳар нафаре ки омада мухлисӣ мекунад, ҳар нафаре ки тамошо мекунад, онҳо умеди ғолибияти дастаи мунтахаби Тоҷикистонро интизор мешаванд ва ғолибият шудан дар боз як бори дигар дар чемпионати ҷаҳон як масъулияти бениҳоят мушкил аст, калон аст ва ҳатман ин масъулиятро мо ҳамеша эҳсос мекунем. мо ҳаракат мекунем ҳатман ва бо иҷозати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо ҳаракат мекунем. мумкин соли 2026, мумкин 25-26 омода кашидем, дархост кунем барои баргузорӣ. мо инфрасохтори зарурӣ дорем. мухлисои мо мухлисои беҳтарин мебошад. дастаи мо дастаи ки ба тамоми дастаҳои ҷаҳон рақобат дода метавонад ҳаст. ҳама имкониятҳо ҳаст. хуб, ташаккури зиёд барои ташрифатон, барои як суҳбати бисёр ҳам самимӣ. умедворам ки ин охирин суҳбат нест. мо боз вомехӯрем боз дар мавриди варзишгарои тоҷик ҳатман ки назару андешаҳоямонро баён мекунем. ёдовор мешавем ки меҳмони навбатии барномаи мо буданд президенти Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон Даврон Ҷураев. то дидорҳои навбатӣ сарбаланду муваффақ бимонед.